доруҳои алҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто Ҳабиб Нурмагомедов тавсия медиҳад. доруҳо барои баровардани мӯи сар, ғафз кардани риши худ, ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед, ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед, ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред, ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред. пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софсавдо. агар ки шумо ба варзиш машғул бошед, метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои софсавдо истифода баред. доставка дар шаҳри Москва ва Санкт-Петербург аз 1 то 2 соат мебошад. доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз. аз номи канали мо гап занед, ба шумо тахфиф карда мешавад. მე ბდა ქოდამ გარი ნაფსი აქ დიგარა ნახურდა და რინგ მაგარ რებ ნამეშით ბათა დარდილ ხამუ ასტად მერავა დილ მეზანა ბაიოდი თუ ბაიოდი სოჩედანი პადესგუ გაფრებ დიჯე მარამე გამ თუ პაკა კაი ჰასან ბიო ფუტბოლ გნემი თუ პაკა مالا کجا جوی کی کنسرت میگذارم اونجا حضور داره مرامت کنین تیاریم و مشما انتظاری Hay. Bugün bıcı kırmızı. Fakat da fikri xilti hozer bitti xandidan baze vaqti xizan boshi nasib. Салом алейкум ба ҳама. имрӯз батла соати 1 дар Кингстаун мегзарам. арамад биен батли басер катискал як батли бениояд хуб мешавад. соати 1 ҳамата ждат дорам. удачи. салому алейкум бародарои азиз. аминхон дар страничкаш гиф гузарондестай ва то 7-8 подписчика гарантияй ҳамин номераи ватсап да бинависен, аккаунт шуда бидурен, чахчах кинен барои спонсор шидан. ҳамада удачи.
ای بچه ها تایروز خیلی تایروز گذاشت Cappuccino, obozo, nagi, mino, matarepo, nagi, kino, dadasti, ma cappuccino. Dojo moram nakiež, da me podrnemo, da šari lepke boj, da pišli trnemo. салом алейкум бародаро, субҳи ҳаматон ба хайр, шодӣ бод, гуфти гапо ва аввалан миннатдори хидмат ба ҳар якояки шумо расониданем ки барои нақшаи пеша кардаи мо, яъне мехостем ки эминем ҳатметид кунем дар комментариҳо дасторисо. ана афсус ки ҳамон мардак мақсад ҳамин чизи моро надид ва ягон хеле гуфти гапҳои моро намешикана, мотиватсияи моро намешикана. Мо дальше ҳаракат мекунем, дальше больше мешава. Ана Сатараи каҷа пеши мада дахедам савочи барос накам пеш и хата Think about what's up music in Tajikistan and never die Салом алейкум, радои ма, короче, соат 6:10 рафтестем, короче, концерт, тайёрӣ, бачако тесарак биёин, ҳамуҷа даем, иншалло девона ебад мегзарад. Ина Марио Додармон, саломат бошед. Мощна ебад виступление кардестиян, ба худо. Саломат бошед, бачако, хуш омаде як бор дигар. Хази бестенко. Бестали? Мадане? Уна у бачора нигоҳ дора. Порина дӯстӣ сарҷамида ҳаёт кори ман агнагорма пастам ма каси оддиям ма тарафдори дӯстӣ сулҳо ободӣ башти сулҳиё нагу мара паста биё нагу дига мара теҷо нагу рал бугурам аз با همین مرغی گفتگید دوشنبه اومدی مثال جواب میگوی با گپت برای باتل اومدگیان کامو تویم خواهد شرکا شرینا شرکا گیا خلو
Друзья, всем салам алейкум. Сегодня 18:00, ждем всех. Вот, так что ждем всех. Короче, бачако, ина макаса, азой репстарс. Ина мужик. Ина бخ брачкана да боши дашмо бша. Ина трам камера кана брачка. Мақсад зодруз мурак шавакам сафая бод. ما уже сапоридим зачет, башим биом мекним торачет. Короче, бачао хати молодец. Салом алейкум бачако, макаска бак вирус гзашт, зур гзашт нагам ши бирун. Мақсад баришени студио ма бойдум но видео брон хата мебиним чикам шдагиай. Ва боя видео чека да канал мебрада ждат кино. Короче, даже и ты-то, кичи карпаешь мон, шашки смети Давидан. Agar, tu pasti bomi, ta zindagi. Agar, tu kuat